дар яке аз рақобатҳои даври 13-уми чемпионати Тоҷикистон миёни наврасони то 16-солаи Лигаи Пешсаф дастҳои сорокампанияи мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпӣ ва равшани шаҳри Куло ба ҳам омаданд. дидори дастҳо дар варзишгоҳи спитамени шаҳри Душанбе доир гардида бо ҳисоби 6-4 ба суди футболбозони навраси шаҳри Куло ба анҷом расид. аз ҳайати дастаи ғолиб Рустам Ғаюров 2 гол зад, Миқдод Розиқов, Аюб Дӯстов, Юсуф Абдулхайров ва Юсуф Махкамбоев ба задани як голи даст ёфтанд. аз ҳайати сорокампания Азиз Яхшиев муаллифи дубл гардид. Муҳаммад Амини Хуршедшоҳ ва Диловар Азизов ба задани як голи даст ёфтанд. бо ҳамин тартиб тими Равшан пирӯзии 12-уми худро дар Лигаи Пешсаф истиқбол намуд. ин тим бо касби 36 хол садрнишини ҷадвали умумии чемпионат ба ҳисоб меравад. тими сорокампания бошад дар зинаи 6-ум мавқеъ гирифтааст. инчунин дар ҳамин давр мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорат ашғолии варзиш бо ҳисоби 3-0 дастаи дуюми мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорат ашғолии варзишро шикаст дод. дастаи ваҳдати шаҳри ваҳдат дар сафар 2 голи беҷавоб ба дарвозаи Суғду зад. клуби марказии варзиш Артиш бо ҳисоби 1-0 муассисаи давлатии мактаби варзиши Ҷайҳунро мағлуб кард. бозии тимҳои Моҳири Ёвон ва Суғд 1 бо ҳисоби 1-1 поён ёфт.